Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Ба шунавандагони арҷманд маълум аст, ки дар гуфтори пешин мо аз зодани Сиёвуш, назди Рустам бузург шудани ӯ ва ба боргоҳи падар Ковусшоҳ баргаштанаш, ҳамчунин аз даргузашти модари Сиёвуш қисса карда будем. Бадин минвол рӯзгоре гузашт. Рӯзи Ковус бо писараш Сиёвуш нишаста буд, ки Судоба аз дар даромад. Судоба чун рӯи Сиёвушро бидид, чун ях дар назди оташ об шуд. Пас касеро пинҳон назди Сиёвуш фиристод, то бигӯяд, ки ӯ ба шабистони шоҳи ҷаҳон биёяд. Сиёвуш дар ҷавоб гуфт, ки марди шабистон нест. Пас шаби Судоба назди Ковус омад ва гуфт, ки Сиёвушро ба сӯи шабистони хеш фиристад, бари хоҳарону бутону рӯйпӯшидагон фиристад, ки ҳама аз меҳри ӯ дилҳои пурхун доранд. Ковус посух дод, ки оре, туро ба Сиёвуш меҳри 100 модар аст. Ва Сиёвушро пеш фаро хонд ва фармон дод, ки ба шабистон биравад. Сиёвуш пазируфт. Калиддори бутхона Ҳирбуд ном марде буд. Шаҳриёр Ҳирбудро бихонд ва Сиёвушро фармуд бо ӯ биравад ва ба дидори нав дил биёрояд. Сиёвуш чун бар шабистон расид, Судобаи моҳрӯй аз тахт фуруд омад, чашму рӯи Сиёвушро бибӯсид. Сиёвуш дарёфт, ки меҳри Судоба пок нест. Пас ба наздики хоҳарон рафт ва аз он пас пеши падар омад. Рӯзи дигар Судоба назди шоҳ аз фарҳангу рою болову дидори Сиёвуш ҳарф зад ва гуфт, ки орзу дорад аз хешони худ ӯро зан диҳад. Ковус низ Сиёвушро фармуд, то аз бузургон зане баргузинад. Сиёвуш гуфт, ки шарт ин аст, агар Судоба огоҳ нашавад. Шоҳ аз ин гуфтор хандид, зеро аз оби зери коҳ огоҳ набуд. Шаби дигар боз Судоба Сиёвушро ба шабистон фаро хонд ва бутони норасидаи тароз бар ӯ намуд ва онон як як сӯи тахти хеш рафтанд. Судоба бо комхоҳӣ назди Сиёвуш омад ва ӯро бӯса кард. Рухони Сиёвуш аз шарм лолагун шуданд ва ӯ бо дил гуфт, ки бо падар бевафоӣ нахоҳад кард. Ва баҳри илоҷи воқеа راضی شد که با دختر سودابه پیمان کند، زیرا به گمانش سودابه به او حکم مادری دارد. سودابه این پیمان را به شاه گفت. شاه شاد شد و به سودابه در گنج را کشاد. سودابه گنجها را دید و خیره بماند و به دل گفت که اگر سیاوش به فرمان او نیاید، بد و نیک هر چاره هست می سازد، اگر سر بپیچد بر سر انجمن فغان خواهد کرد. سودابه بار سوم سیاوش را پیش خویش خواند و گفت که همه گنج و دخترم از توست، اما چرا از من سر می پیچی؟ آخر از روزی که تو را دیدم مثل مردم. یکی پنهانی دل مرا شاد کن، به من جوانی عطا کن. اگر سر بپیچی شرمسارت میکنم. سیاوش بدو گفت این خود مباد که با پدر بی‌وفایی کنم. سودابه با خشم و جنگ از تخت برخاست و بر سیاوش درآویخت. اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان ساربان، گلنیسا زمانی، بازار صابر و کمینه. فریب دادن سودابه کاووس را. بزد دست و جامه بدرید پا، بناخون دروخ را همه کرد چا. برآمد خروش از شبستان اوی، فغانش ز ایوان برآمد بکوی. یکی غلغل از کاخ و ایوان بخاست، تو گفتی شبی رستخیز است راست. به گوشی سپهبد رسید آگهی، فرود آمد از تخت شاهنشهی. پراندیشه از تخت زرین برفت، به سوی شبستان خرامید تفت. بیامد چو سودابه را دید روی، خراشیده و کاخ پر گفتگوی. ز هر کس بپرسید و شد تنگ دل، ندانست کردار آن سنگ دل. خروشید سودابه در پیش اوی، همی ریخت آب و همی کند موی. چنین گفت کآمد سیاوش به تخت، برآراست چنگ و برآویخت سخت. که از توست جان و تنم پر ز مهر، چه پرهیزی از من تو ای خوب چهر. که جز تو کسی را نخواهم زبون، چنینت همی راند باید سخن. بینداخت افسر ز مشکین سرم، چنین چاک شد جامه اندر برم. پراندیشه شد زان سخن شهریار، Сухан кард ҳар гунаи хостор. Ба дил гуфт ар ин рост гӯяд ҳаме, вазин гуна зиштӣ наҷӯяд ҳаме. Сиёвашро сар бибояд бурид, бадин сон бувад банди бадро калид. Хирадманд мардум чӣ гӯяд кунун? Хаи шарм аз ин достон гашту хун. Касоне ки андар шабистон буданд, ҳушивору меҳтарпарастон буданд. Гусӣ карду баргоҳ танҳо бимонд, Сиёвахшу Судобаро пеш хонд. Ба ҳушу хирад бо Сиёвуш бигуфт, ки ин роз аз ман набояд нуҳуфт. Накардӣ ту ин бад ки ман кардаам, зи гуфтори беҳуда озурдаам. Чаро хондам андар шабистон туро, кунун ғам маро банду дастон туро. Ҳама ростӣ ҷӯю бинмой рӯй, сухан бар чӣ сон рафт бо ман бигӯй. Сиёвуш бигуфт он куҷо рафта буд, вазон ку зи Судоба ошуфта буд. Саросар суханҳо ҳама боз гуфт, суханҳо зи рафта буданд дар нуҳуфт. Чунин гуфт Судоба кин нест рост, ки ӯ аз бутон ҷуз тани ман нахост. Бигуфтам ҳама ҳарчи шоҳи ҷаҳон, баду хост дод ошкору ниҳон. Зи фарзанду аз тоҷу аз хоста, зи динору аз ганҷи ороста. Бигуфтам ки чандин бар ин бар ниҳам, ҳама некӯиҳо ба духтар диҳам. Маро гуфт бо хоста кор нест, ба духтар маро рои дидор нест. Туро боядам зин миён гуфт бас, наганҷам ба кор аст бе ту накас. Маро хост орад ба кори бачам, ду даст андар овард чун санг тан. Набурдамш фармон ҳама мӯи ман, биканду харошида шуд рӯи ман. Яке кӯдаке дорам андар ниҳон, зи пушти ту эй шаҳриёри ҷаҳон. Зи бас ранҷи куштанш наздик буд, ҷаҳон пеши ман тангу торик буд. Чунин гуфт бо хештан шаҳриёр, ки гуфтори ҳар ду наёяд ба кор. Ба ин кор бар нест ҷои шитоб, ки танги дил орад хирадро ба тоб. Нигаҳ карду бояд бадин бар нахуст, гувоҳӣ диҳад дил чу гардад дуруст. Бубинам каз ин ду гунаҳгор кист, ба бодафраи бад сазовор кист. Бадон боз ҷустан ҳаме чора ҷуст, бибӯйид дасти Сиёвуш нахуст. Бару бозуву сарви болои ӯй, саросар бибӯйид ҳар ҷои ӯй. Зи Судоба бӯйи маю мушки ноб, ҳаме ёфт Ковус бӯйи гулоб. Надид аз Сиёвуш чунон низ бӯй, нишони бисӯдан надид андарӯй. Ғамин гашту Судобаро хор кард, Дили хештан ро пурозор кард. Ба дил гуфт кин ро ба шамшери тез, бибояд кунун карданаш рез рез. Зиҳомоварон зон пасандеша кард, ки бархезад ошӯбу ҷангу набард. Ва дигар бадон гаҳ ки дар банд буд, бари ӯ на хешу на пайванд буд. Парастор Судоба буд рӯзу шаб, бупечид аз он дарду накшод лаб. Се дигар ки як дил пур аз меҳр дошт, бибоист аз ӯ ҳар бадан даргузошт. Чаҳорум казу кӯдакон дошт хурд, ғами хурдро хурд натвон шумурд. Сиёвуш аз ин кор буд бегуноҳ, хирадмандии вай бидонист шоҳ. Баду гуфт кин худ маяндеш ҳеҷ, ҳушивориву роҳи рафтан бисеҷ. Макун ёд аз ин низу бо кас магӯй, набояд ки гирад сухан рангу бӯй. چاره ساختن سودابه و زن جادو. چو دانست سودابه کو گشت خوار، نیاویخت با وی دل شهریار. یکی چاره جست اندر آن کار زشت، ز کینه به نوی درختی بکشت. زنی بود با او به پرده درون، پر از چاره و بند و رنگ و فسون. گران بود و اندر شکم بچه داشت، همی از گرانی به سختی گذاشت. بدو راز بگشاد و زو چاره جست، کز آغاز پیمانت خواهم درست. چو پیمان ستد زرش بسیار داد، سخن گفت از این در مکن هیچ یاد. یکی دارویی ساز کین بفکنی، تهی مانی و راز من نشکنی. مگر کین چنین بند و چندین دروغ، بدین بچه تو بگیرد فروغ. به کاووس گویم که این از من است، چنین کشته بر دست اهریمن است. مگر کین شود بر سیاوش درست، کنون چاره این بباید جست. گر این نشنوی آب من نزد شاه، شود تیره و دور مانم ز گاه. بدو گفت زن من تو را بنده ام، به فرمان و رایت سرافکنده ام. چو شب تیره شد داروی خورد زن، بیفتاد از او بچه اهرمن. دو بچه چنان چون بود دیوزاد، چه باشد خود از دیو جادو نژاد. یکی تشت زرین بیاورد پیش، نگفت این سخن با پرستار خویش. نهاد اندر او بچه اهرمن، خروشید و بفکند بر جامه تن. نهان کرد زن را و او خود بخفت، فغانش برآمد به کاخ از نهفت. در ایوان پرستار چندان که بود، همه نزد سودابه رفتند زود. دو کودک بدیدند مرده به تشت، ز ایوان به کیوان فغان برگذشت. چو بشنید کاووس از ایوان خروش، بلرزید و بگشاد از خواب گوش. بپرسید و گفتند با شهریار، که چون رفت بر خوب رخ روزگار. غمین گشت و نگشاد خود هیچ دم، به شبگیر برخاست آمد دژم. بر آن گونه سودابه را خفته دید، سراسر شبستان برآشفته دید. دو کودک بر آن گونه بر تشت زر، نهاده به خواری و خسته جگر. ببارید سودابه از دیده آب، بدو گفت روشن ببین آفتاب. همی گفتمت کوچه کرد از بدی، به گفتار او خیره ایمن شدی. دل شاه کاووس شد بدگمان، برفت و در اندیشه شد یک زمان. همی گفت کاین را چه درمان کنم، نشاید که این بر دل آسان کنم. پرسیدن کاووس کار بچگان را. از آن پس نگه کرد کاووس شاه، کسی را که کردی به اختر نگاه. بجست و ز ایران بری خویش خواند، بپرسید و بر تخت زرین نشاند. Зи Судоба разми ҳомоварон сухан рафт ҳар гуна бо меҳтарон. Бадон то шаванд огаҳ аз кори ӯй, ба дониш бидонанд кирдори ӯй. Ваз он кӯдакон низ бисёр гуфт, ҳаме дошт пӯшида андар нуҳуфт. Ҳама зичу суллоб бардоштанд, бадон кор як ҳафта бигзоштанд. Саранҷом гуфтанд кин кай бувад, ба ҷоме ки заҳр оганӣ май бувад. Ду кӯдак зи пушти каси дигаранд, на аз пушти шоҳанду зин модаранд. Гар аз гавҳари шаҳриёрон будӣ, аз ин зичҳо ҷустан осон будӣ. На пайдост розаш дар ин осмон, на андар замин, ин шигифтӣ бидон. Нишони бадандеш нопок зан бигуфтанд бо шоҳу бо анҷуман. Бинолид Судобаву дод хост, зи шоҳи ҷаҳондор фарёд хост. Ҳаме гуфт ҳамдостонам зи шоҳ, ба захму ба афкандан аз тахтгоҳ. Зи фарзанди кушта бипечад дилам, замон то замон ҷон зи тан бигсалам. Бадӯ гуфт шоҳ эй зан ором гир, чӣ гӯйӣ суханҳои нодилпазир? Ҳама рӯзбонони даргоҳ шоҳ бифармуд то баргирифтанд роҳ. Ҳама шаҳру барзан ба пой оваранд, зани бадкунишро ба ҷой оваранд. Ба наздикӣ андар нишон ёфтанд, ҷаҳондидагон тез биштофтанд. Кашиданд бадбахт занро ба роҳ, ба хорӣ бибурданд наздики шоҳ. Ба хубӣ бипурсиду кардаш умед, басе розҳо низ додаш навид. Нашуд ҳеҷ хусту бадон достон, набуд шоҳи пурмоя ҳам достон. Бифармуд кас пеш берун баранд, басе чора созанду афсун баранд. Чу хусту наёяд миёнаш ба ар, бибуранд ин аст оину фар. Бибурданд занро зи даргоҳи шоҳ, зи шамшер гуфтанду аз дору чоҳ. Чунин гуфт ҷоду ки ман бегуноҳ, чӣ гӯям бадин номвар пешгоҳ? Бигуфтанд бо шоҳ ки ин зан чӣ гуфт, ҷаҳон офарин донад андар нуҳуфт. Ба Судоба фармуд то рафт пеш, ситора шумар гуфт гуфтори хеш. Ки ин ҳар ду кӯдак зи ҷодузананд, падидору аз пушти аҳримананд. Чунин посух овард Судоба боз, ки наздики эшон ҷуз ин аст роз. Фурӯ басташон зин сухан дар нуҳуфт, зи бими Сиёвуш наёранд гуфт. Зи бими сипаҳбуд гави пилтан, биларзад ҳаме шер дар анҷуман. Куҷо зур дорад ба 80 пил, бубандад чу хоҳад раҳи руди Нил. Ҳамон лашкари номвар 100,000, гурезанд аз ӯ дар сафи корзор. Маро низ поёби ӯ чун бувад, магар дида ҳамвора пурхун бувад. Ҷуз он ку бифармояд ахтаршинос, чӣ гӯяд сухан ваз кӣ ҷӯяд сипос. Туро худ ғами хурд фарзанд нест, маро ҳам фузун аз ту пайванд нест. Сухан гар гирифтӣ чунин сарсарӣ, бадон гетӣ афкандам ин доварӣ. Зи дида фузун зон буборид об, ки бардорад аз руди Нил офтоб. Сипаҳбуд зи гуфтори ӯ шуд дижам, ҳаме зор бигрист бо ӯ ба ҳам. Гусӣ кард Судобаро хастадил, бар он кор бинҳод пайваста дил. Чунин гуфт кандар ҷаҳон ин сухун, пижӯҳем то бар чӣ ояд ба бун. Зи паҳлӯ ҳама мӯбадонро бихонд, зи Судоба чандин суханҳо биронд. Чунин гуфт мӯбад ба шоҳи ҷаҳон, ки дарди сипаҳбуд намонад ниҳон. Чу хоҳӣ ки пайдо кунӣ гуфтугӯй, бибояд задан санг ро бар сабӯй, ки ҳарчанд фарзанд ҳаст арҷуманд, дили шоҳ зандеша ёбад газанд. Ваз ин духтари шоҳи ҳомоварон, пурандеша гаштӣ ба дигар карон. Зи ҳар ду сухан чун бар ин гуна гашт, бар оташ бибояд якеро гузашт. Чунин аст фармони чархи баланд, ки бар бегуноҳон наёяд газанд. Ҷаҳондор Судобаро пеш хонд, ҳаме бо Сиёвуш ба гуфтан нишонд. Саранҷом гуфт эмин аз ҳар дувон, нагардад маро дил ба равшан равон, магар коташи тез пайдо кунад, гунаҳкорро зуд расво кунад. Чунин посух овард Судоба пеш, ки ман рост гӯям ба гуфтори хеш. Фигандан намудам ду кӯдак ба шоҳ, аз ин бештар худ чӣ бошад гуноҳ. Сиёвахшро кард бояд дуруст, ки ин бад бикарду табоҳӣ биҷуст. Ба пури ҷавон гуфт шоҳи замин, ки роят чӣ бинад кунун андарин. Ба посух чунин гуфт бо шаҳриёр, ки дӯзах маро зин сухан гашт хор. Агар кӯҳ оташ бувад биспарам, аз ин нанг хорист гар нагзарам. گذشتن سیاوش بر آتش. پراندیشه شد جان کاووس کی، ز فرزند و سودابه شوم پی. از این دو یکی گر شود نابکار، از این پس کی خواند مرا شهریار. چو فرزند و زن باشدم خون و مغز، کرا پیش بیرون شود کار نغز. همان به کز این زیشت اندیشه دل، بشویم کنم چاره دلگسیل. چی گفت آن سپهدار نیک و سخن، که با بددلی شهریاری مکن. به دستور فرمود تا ساروان، هیون آرد از دشت صد کاروان. Ҳайвонон ба ҳезум кашидан шуданд, ҳама шаҳри Эрон ба дидан шуданд. Ба сад корвон уштури сурхмӯй ҳаме ҳезум овард пархошҷӯй. Ниҳоданд ҳезум ду кӯҳи баланд, шумораш гузар кард бар чун чанд. Ба дур аз ду фарсанг ҳар кас бидид, чунин ҷуст бояд бало ро калид. Ҳаме хост дидан раҳи ростӣ, ба кор андарун кажӣ ва костӣ. Чу ин достон сар ба сар бишнавӣ, биҳояд туро гар ба зан награвӣ. Ба гетӣ ба ҷуз порсозан маҷӯй, зани бадкуниш хорӣ орад барӯй. Ниҳоданд бар дашт ҳезум ду кӯҳ, ҷаҳони назора шуда ҳамгурӯҳ. Гузар буд чандон ки ҷанги савор, миёнаш ба тангӣ бикардӣ гузор. Пас он гоҳ фармуд пурмоя шоҳ, ки бар чӯб резанд нафти сиёҳ. Биомад 200 марди оташфурӯз, дамиданд гуфти шаб омад ба рӯз. Нахустин дамидан сиёҳ шуд зи дуд, забона баромад паси дуд зуд. Замин гашт равшантар аз осмон, ҷаҳони хурӯшону оташ дамон. Саросар ҳама дашт бирён шуданд, бадон чеҳри хандонш гирён шуданд. Сиёвуш биомад ба пеши падар, яке худи заррин ниҳода ба сар. Ҳушивор бо ҷомаҳои сапед, лаби пур зи ханда, дили пур умед. Яке борагӣ барнишаста сиёҳ, ҳами гарди налаш баромад ба моҳ. Пароканд кофур бар хештан, чунон чун бувад созу расми кафан. Бадон гаҳ ки шуд пеши Кавус боз, фуруд омад аз аспу бурдаш намоз. Рухи шоҳ Кавус пуршарм буд, сухан гуфтанаш бо писар нарм буд. Сиёвуш бадӯ гуфт андӯҳ мадор, каз ин сон бувад гардиши рӯзгор. Сари пур зи шарму табоҳӣ марост, агар бегуноҳам раҳоӣ марост. Варидун ки зин кор ҳастам гуноҳ, ҷаҳон офаринам надорад нигоҳ. Ба нерӯи яздони некӣ диҳиш, аз ин кӯҳи оташ наёбам тапиш. Сиёвуш чу омад ба оташ фароз, ҳаме гуфт бо довари бениёз: маро деҳ аз ин кӯҳи оташ гузар, раҳо кун танам ро зи банди падар. Чу зин гуна бисёр зорӣ намуд, сипаҳ ро барангехт бар сони дуд. Хурӯши баромад зи дашту зи шаҳр, ғам омад ҷаҳон ро аз он кор баҳр. Аз он дашт Судоба ово шунид, аз айвон ба бом омад оташ бидид. Ҳаме хост кӯ ро бадояд ба рӯй, ҳаме буд ҷӯшону бо гуфтугӯй. Ҷаҳони ниҳода ба Кавус чашм, забон пур зи гуфтору дил пур зи хашм. Сиёвуш сипаҳ ро бадон сон битохт, ту гуфтӣ ки аспаш ба оташ бисохт. Зи ҳар сӯ забона ҳаме баркашид, касе худу аспи Сиёвуш надид. Яке дашт бо дидагон пур зи хун, ки то ӯ кай ояд зи оташ бурун. Зи оташ бурун омад озод мард, лабон пур зи ханда, ба рух ҳамчу вард. Чу ӯро бидиданд бархост ғав, ки омад зи оташ бурун шоҳи нав. Чунон омад аспу қабои савор, ки гуфти суман дошт андар канор. Агар об будӣ магар тар шудӣ, ҳаме бар танаш ҷома бебар шудӣ. Чу бахшоиши пок яздон бувад, дами оташу бод яксон бувад. Чу зон кӯҳи оташ ба ҳомун гузашт, хурӯшидан омад зи шаҳру зи дашт. Саворони лашкар барангехтанд, ҳама дашт пешаш дирам рехтанд. Яке шодмонӣ буданд дар ҷаҳон, миёни киҳону миёни миҳон. Ҳаме дод мужда якеро дигар, ки бахшуд бар бегунаҳ додгар. Ҳаме канд Сӯдоба аз хашм мӯй, ҳаме рехт обу ҳаме хаст рӯй. Чу пеши падар шуд Сиёвахш пок, на дуду на оташ, на гарду на хок. Фуруд омад аз асп Ковус шоҳ, пиёда сипаҳ буд пиёда сипоҳ. Сиёвуш ба пеши ҷаҳондори пок биомад, бимолид рухро ба хок, ки аз тафи он кӯҳи оташ бираст, ҳама комаи душманон кард паст. Бадӯ гуфт шоҳи далири ҷаҳон, ки покиза тухмиву равшан равон. Чуноне ки аз модари порсо бизояд, шавад дар ҷаҳон подшоҳ. Сиёвахшро танг дар бар гирифт, зи кирдори бад пӯзиш андар гирифт. Ба айвон хиромиду биншаст шод, кулоҳи каёнӣ ба сар барниҳод. Май оварду ромишгаронро бихонд, ҳама комҳо бо Сиёвуш биронд. Се рӯз андар он сур май даркашид, набуд бар дари ганҷ банду калид. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.